алайкум тамошобинони азиз, мо ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем ва ин оғози ғайриоддӣ аст ва хеле ки аллакай шумо пай бурдед. Имрӯз гурӯҳи эҷодиву техникии барномаи печтоби замони симои мустақили якум сабти сайёр дорем ва мо ба тарабхонаи оилавии Яккасарой ташриф овардем ва албатта ҳамаи шумоён бо аҳли оила метавонед ба ин тарабхонаи оилавӣ омада хуб хӯрокҳои нисфи рӯзӣ ва бегоҳи рӯзиро сарҷамъона тановул карда бошед. Ва агар шумо дар хотир дошта бошед, пешвози соли нави милодии 2023-ро мо бо як гурӯҳи овозадоре ки номаш Нигоҳи зан асту дар фазои интернет хеле машҳуру шинохта гардидааст пешвоз гирифта будем ва имрӯз тасмим гирифтем ки анҷоми соли рафта истода, яъне 2023-ро бозам бо ана ҳамин гурӯҳи овозадори Нигоҳи зан хуб гусел карда бошему соли нави милодии 2024-ро хайра мақдам гӯем ва инак занҳои фаъоли фазои интернет, яъне аз Нигоҳи зан имрӯз дар ана ҳамин тарабхонаи оилавии Яккасарой сарҷамъ омаданд ва албатта алҳол мунтазири мо ҳастанд ва рафтем ҳамроҳ онҳоро ҳамроҳӣ мекунем. бонувони азизу дилрабои гурӯҳи Нигоҳи зан, камаи шуморо ба тарабхонаи оилавии Яккасарой хушомадед гуфта ва инак тамошобинони азиз барномаи печтоби замонро кушода гуфта эълон мекунам. пеш аз он ки суҳбатро бо ин бонувон оғоз намоем, як суруди хеле ҷолибу дилнишинро дар иҷрои роҳбари кӯхи фарҳанги Суғдиён Ҳасани Камол бароятон шунавониданӣ ҳастем. Марҳамат, истиқбол гиред. Дунё гузарон, дунё гузарон, кори дунё гузарон, дунё гузарон, дунё гузарон, кори дунё гузарон. хуш пир шаве ай ёри ҷавон, ман нағма сарои дили ошиқ писаро. хуш пир шаве ай ёри ҷавон, ман нағма сарои дили ошиқ писаро. گذرد سالی دیگر باز آید، تا سالی دیگر عمر جوان می گذرد. گل می گذرد موسم گل می گذرد، با شیشتا و کاروان ز پل می گذرد. این سال گذرد سالی دیگر باز آید، تا سالی دیگر عمر جوان می گذرد، تا سالی دیگر عمر جوان می گذرد. دنیا گذران، دنیا گذران، کاری دنیا گذران، دنیا گذران، دنیا گذران، کاری دنیا گذران. خوش پیر شنه ای یاری جوان، من نغمه سرای دلی عاشق پسرا. خوش پیر شنه ای یاری جوان، من نغمه سرای دلی عاشق پسرا. بیگانه غریب و ملکی بیگانه غریب، بیمارم و بی کسم ندارمان نتبی. تو مادر و دادر که دعایت خانه، بیگانه چی داند که چی شد مردی غریب. بیگانه غریب و ملکی بیگانه غریب، بیمارم و بی کسم ندارمان نتبی. تو مادر و دادر که دعایت خانه، بیگانه چی داند که چی شد مردی غریب.
بیگانه چی داند که چی شد مردی غریب دنیا گذران دنیا گذران آه کاری دنیا گذران دنیا گذران دنیا گذران آه کاری دنیا گذران خوش پیر شوه ای یار جوان من نغمه سرای دل عاشق پسران خوش پیر شوه ای یار جوان من نغمه سرای دل عاشق پسران من نغمه سرای دل عاشق پسران инак мо барномаро идома медиҳем. Албатта чеҳраҳои ҳар яки шумоён барои мо хеле шинос аст ва медонед че масалан Муяссархон Маҳмудованро ман давоми 1 сол надида будам ва анакнун пас аз 12 моҳ ман шуморо дида истодаам. Хушомадед ба шаҳри бостонии Хуҷанд, ба зодгоҳатон. Медонед барои че мо имрӯз тасмим гирифтем ки як мавзӯи хеле муҳиму аҷоибу саривақтиро матраҳ кунем. дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад. Шумо низ дур аз ватан ҳастед ва барои баргузор намудану барои гузарондани чорабинии маҳфили дугонаҳо омадед ба Хуҷанд? бале, соли гузашта тасмим гирифтем ки як барнома ташкил кунем барои сарҷамъ гаштани тамоми занҳои на фақат вилояти Суғд балки берун аз он дар ҳудуди ҷумҳурӣ ният карда будем. Имсол мана боз баъди 1 соле ки сипарӣ гардид боз мо вохӯрдем, боз ана ҳамин маъракаи худро ташкил намудем, лекин имсол давраи ҳудуди ҳамин гузаронидани чорабиниҳо мо берун аз Тоҷикистон баромад. Яъне ки меҳмонҳо омаданд, ҳамин занҳои мое ки дар занҳои тоҷике ки дар муҳоҷират кор мекунанд, онҳоро низ таклиф кардем. Онҳо аз шаҳрҳои Санкт-Петербург, аз шаҳри Москва, аз шаҳрҳои Казань, Новосибирск, аз ҳамин шаҳрҳои калонтарини Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо ба чорабинии мо ташриф оварданд ва шодишарики мо буданд. Бисёр хуб. Барои чӣ нигоҳи зан ташкилоти ҷамъиятӣ шуд? Тавассути Фейсбук боз ҳам огоҳ ҳастем ва ман низ яке аз ҳамон 24 000 нафар аъзоёни ҳамин гурӯҳ ҳастам ва бохабар шудам ки нигоҳи зан ташкилоти ҷамъиятӣ шуд. Бо кадом мақсад? Ба чӣ хотир? Ва ин дар нақшаи шумо дар ибтидои сол буд ё на? мо дар нақша надоштем ки ташкилоти ҷамъиятӣ бешавем, лекин бо дархости кумитаи кор бо занҳои ҷумҳурӣ, бо дархости кумитаи кор бо занҳои шаҳри Хуҷанд, вилоят якчанд бор ба мо тавсия доданд ки шумо ҳам метавонитон ҳамин фаъолияти худро ҳамчун ҷамъияти ташкилоти ҷамъиятӣ ба пеш баритон ва дар қайди давлатӣ бошитон. Барои ҳамин чиз ин ба мо як илҳоми нав бахшид. Дидем ки дастгирӣ дорем, ҳамравон дорем, ба мо маслиҳатҳои муфид медиҳанд. аз ҳамин маслиҳатҳо гирифта истода мо тасмим гирифтем ки ҳамин ташкилоти ҷамъиятии худро ташкил кунем барои беҳбудию пеш бурдани ҳаёти занҳо чӣ дар ҷумҳурӣ ва чӣ дар берун аз он хостем ки фаъолият барем. Муборак бошад албатта таъсис ёфтани ташкилоти ҷамъиятӣ. баъди ташкилот шудан бозам ҳамкории шумо, хуб робитаи шумо бо ҳамин занони тоҷики муҳоҷир бештар мегардад? албатта ба фикрам боз дурусттар давом мекунад, мустаҳкамтар мешавад, барои он ки ба ҳар нав муҳоҷирон аз шаҳри зодгоҳи худошон дур ба ки дар хизматанд санду барои зиндагии худ хеле албатта беҳбудиаш онҷо хизмат мекунанд. албатта бе азобу машаққат онҳо дар онҷо зиндагӣ намекунанд. ҳар хел шароито шуда меистад. онҳо агар муҳокири муҷваи худошона чӣ пайваста истанагар алоқаошона албатта беҳтар мешавад. ҳамто аз дур истода чӣ хел ба воситаи албатта ҳамин гурӯҳи мо онҳо мушоҳидат мекунанд. ҳар хел саволҳо метиҳанд, ҳар хел муроҷиатҳо мешавад. ҳама маъмурони гурӯҳи мо ҳаракат мекунанд. онҳо ба мисол бо қадри имкон дилошона бардошта хости онҳо мувофиқ ҷавоб метиҳанд.
ҳамон ба гуфтаниам ки ман имонам комил ҳамчун аз ҳамеҳо пиртар ҳастаму болотар ҳастам сину солам ки ин гурӯҳ ҳоли ин овозаи баровардагиш ҳоли овозаш паст ҳоли овозаш ба дараҷаи олӣ мегузарад дар на балки дар ҳудуди тоҷикистону берун аз имонам комил ки то хориҷӣ меравад ин овозаҳои мо ташкилоти ҷамъиятӣ ки шуд ҳатман боз корҳои бузург дар пеши моро интизор одил дорем ҳама фаҳм дорем албатта саломат бошед ташаккур саломат бошед мо гуфтем ки мавзӯи имрӯзаи мо дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад ва хуб албатта ман хуб якчанд маротиба тавассути бозам ҳамин фейсбук огоҳ шудам ки шумо низ дар муҳоҷират не лекин дар хуб федератсияи Русия қарор доштед ба кадом мақсад онҷо сафар кардед ва чӣ гуна дарёфтед ҳамшаҳриёну ҳамватанони тоҷики худро бо сабабҳои оилавии худомон ба назди фарзандонам рафта омадам вақте ки дар ҳамон тайёра нишаста будаму хостам ки фаҳмам ки дар Санкт Петербург чӣ қадар мо ва аъзоёни гурӯҳи худамонро дорем ва дар ҳамонҷо нишаста навистам дар тайёра интернет нест метавонӣ ба ҳама саволҳое ки ба кала ҷо мешавад навишта шавад баъд ҳамаша нависта шудаму фуромадам ба хона омада бинам аллакай аз Санкт Петербург чандин занҳо навиштаанд ки мо ҳастем баъд гуфтам ман баъд аз ҳафта бо ҳамаи шумоҳо вомехӯрам мани номери ман гуфтам номерамро пас шудам дар якум дафъа 4 нафар вохӯрдем дар дуюм вохӯриҳомо дар дафъаи дуюм бисёртар шуданд мана ҳамин рӯзи 20 ман ба хуҷанд баргаштани будам онҳо ҳамошон фаҳмиданд ки ман бозгашт ба ватан дорам хостанд ки соли навро мо дар Санкт Петербург бо ҳам гузаронем ва онҳо числаи 17 ташкил карданд дар куҷо дар худи Санкт Петербург маҳфили ҳамин бонувони тоҷик маҳфили дугонаҳоро дар ҳамон ҷо низ гузарондем онҳо хостанд бо Мияссархон ҳамсӯҳбат шаванд телефонро ба дасти онҳо додам ҳамошон бо ин кас суҳбат гузаронида суҳбати телефонӣ доштед ҳамошон суҳбати телефонӣ карданд хурсанд шуданд ки дар шаҳри мо набуд мана дар шаҳри Москва ҳамошон ҳастанд онҳо шуморошон бисёр хостанд ки дар Санкт Петербург низ ҳамин хел маҳфил бошад ва аз ваи гурӯҳи нигоҳи зан тавонистам ки дар ҳамон ҷо низ маҳфили дугонаҳоро дар ҳамон ҷо низ ташкил карда бо онҳо вохӯрда бисёр хуб доираи фарогирӣ хуб акнун ташкилоти ҷамъиятии нигоҳи зан хеле васеъ шуда истодааст ин бисёр хуб аст ва албатта хуб давоми ҳамин 12 моҳ шояд шумо мегӯед муаллима боз чӣ хел дигаргуниҳо буд дар ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан аз мушкилот муаммо аз зиндагии занҳои муҳоҷир огоҳ шуда меистодед маслан онҳо менавиштанд ва чӣ гуна мушкилиҳо доранд онҳо ба фикри шумо дар давоми 12 моҳи сипари гаштае ки мо фаъолият мекардем дар гурӯҳи мо якчанд пешравиҳо масалан чӣ тавре ки дар ин ҷо гуфта гузаштанд мо дар нақшамо набуд лекин ҳамин хел ба мо дархост шуд ки дар шаҳри Душанбе бахшида ба иди модарон мо ҳамин гуна маҳфил ташкил кунем мо аз шаҳри Хуҷанд бо воситаи тайёра ҳамаи админҳои гурӯҳ ба Душанбе парвоз кардем инчунин дар шаҳри Душанбе пайгири гурӯҳи мо бисёр занҳо буданд онҳо моро дастгирӣ карда оиди ташкилӣ дар ҳамон толори бо ҳашамати Яккасарой мо маҳфили моро гузарондем чӣ тавре ки ҳоҷи оя гуфта гузаштанд вақте ки мо маҳфилро гузарондем тамом кардем чун анъана баромада хайру хуш кардани шудем ҳар якташон омада гуфтанд ки мо омода ҳастем ки ҳар сол омада ҳамин хел маҳфилро гузаронитон мо ҳама вақт дар бари шумоҳо мо дастгирӣ мекунем ин яке аз пешравиҳо буд ки аллакай аз вилоята мо берун баромадем
сатҳи ҷумҳуриявӣ шуда гузашт. Ин якумин пешравии мо буд соли сипарӣ шуда. Ва дуюмаш ин аз 13000 аъзои гурӯҳ мо байни ҳамин 12 моҳ ба мана чӣ тавре ки якчанд маротиба қайд шуда гузаштагӣ бошад, боз такрор мекунам, мо ба 24000 аъзои гурӯҳ расидем. Ин ҳам муваффақияти калон мебошад. 24000 тақдир, 24000 дил, 24000 инсон. паси ана ҳамин рақамҳо меистад бо 24000 мушкилоту муваффақияти худ ки ҳамаи шумоён маъмурони гурӯҳ бо онҳо ҳам шоди шарику ҳам ғамшарикам ҳастем. ва онҳое ки берун масалан аз кишвар ҳастанд, берун аз кишвар, хориҷи кишвар, берун аз ҷумҳуриямон умуман дар тамоми дунё мо медонем ки дар ҳар давлат, дар ҳар мамлакатҳо тоҷикони мо зиндагӣ мекунанд. Дар амрико ҳам онҳо ҳам бисёришон ба гурӯҳи мо шомил. Мо бо ҳамдигар муносибат мекунем. Ягон мушкилишон пайдо шавад, агар менависанд, баъзан вақт мешавад ки ягон оилавӣ масъалашон мебарояду одам нест ки ва ё маслиҳат пурсанд. Мисол падару модарашон инҷанд Тоҷикистон ба ва худашон дигар ҷо ба. Ҳамин хел менависанд, ана муяссархон худашон мегӯянд, мушкилишонро менависанд, илтимос мекунанд ки баъзи вақт номунасабашонро нагӯянд, маслиҳат мепурсанд. Мо албатта мо дастаҷамона ба онҳо бисёри вақт маслиҳатҳои равонӣ медиҳем, маслиҳат медиҳем. баъзе вақт мешавад ки хуштоманашон ки ягон масъала ва хафагӣ пайдо мешавад, мушкилӣ пайдо мешавад, мо админҳо роҳнишон медиҳем. албатта ёрии худамонро шифоҳӣ бошадам ки мо дастгирӣ мекунем, маслиҳатҳо медиҳем. Парвина бону, шумо худатон шахсан боре ҳам дар муҳоҷират будед? муҳоҷир шудагӣ ҳастед ё не? берун аз Тоҷикистон зиндагӣ кардед? Не, зиндагӣ накардам, лекин ҳамихел шуд ки моҳи гузашта ман 8 рӯз сафар доштам, сафар дар шаҳри Стамбул. вақте ки ман рафтам, бешӯхӣ мегӯям ки саросима шудам то омадан. намедонам барои чӣ, барои он ки як чизеро худамро ҳис кардам ки ҷои бегона, натавонистам ки худамро озод ҳис кунам. фақат як нигоҳ мекунам ба мардумаш, 4 мисра дарунам ба шеър мегӯям, ба ҳама ҷоҳои зебояш нигоҳ мекунаму бо ҳамон ватҳашамат зебогие мебинам, бо худ мегӯям ки бо шаҳри худамо дигар хел мегӯям деёна ман гидугонам ба ё мегӯям чува ина бин чӣ хел инҷа зебо, ина бин ман инҷа ман мегӯям не хушрӯю мегӯям бо 4 мисра шеър гӯям ва мегӯяд оҳ адо кади. дур аз ватан будам, бозам ба ватан наздик. шахсан ман гуфта метавонам ки ман бо қадри хуҷандама беҳтар донистам. ҳамаям нони чалбакши мерӯям, инам нон менонои худомо чӣ хел хушрӯ гуфта механдам, ё ин мурға бин гӯшта кои худомо чӣ хел ба маза афта. фақат ҳамихел ҳолат ба хандондам, лекин мегӯям зебо, хушрӯ, ҳамаш нағзу бо ватани худатон хел аст. пас муяссархон, шумо чанд сол инҷониб дар муҳоҷират ҳастеду муҳоҷир ҳастед ва дар Федератсияи Русия қарор доред ва барои шумо осон буд ки ҳамаги 8 рӯзе ки таассурот бардоштанд аз дигар давлат инҷо ба мо гуфта доданд, шумо бошад чанд сол инҷониб ана ҳамин гунаву ба ҳамин монанду боз аз он бештар таассуротҳоро дидаву бардошта гаштагӣ ҳастед? 15 соли умри ман дар муҳоҷират гузашт. албатта дар ин 15 сол аввалҳои соле ки мо ба муҳоҷират қарор кардем ки равем, хеле душвор буд. солҳои аввал давлати бегона, қоидаи қонунҳои бегона, аз вазифаи ӯҳдадориҳои муҳоҷирӣ худ мо бохабар не, барои ҳуҷҷатгузорӣ хеле азоб мекашид. лекин агар инсон хоҳад, албатта ба ҳама чиз даст зада, омӯхта аз рӯи ҳамон омӯхтаҳои худ амал мекардааст. барое ки
вазифа ва ӯҳдадориҳои худ инчунин барои ҳуқуқҳои худро дар назди қонунҳои Федератсияи Русия донистан ба ман маҷбур будам ки тамоми ҳамон қонунҳое ки муҳоҷиронро дар бар мегирад, яъне ки ҳам ӯҳдадориҳошон ҳам он чизҳое ки барои муҳоҷирон давлати ҳамсоя фароҳам меоварад, барои инро донистан ман яъне ки чил ки русо мегӯянд вдоль и поперёк ҳама ҳамон қонунҳое ки аз рӯи Конститутсияи Федератсияи Русия барои муҳоҷирон нашр гардидааст, ҳамашро омӯхта аз рӯи ҳамон қонунҳои конститутсионии Федератсияи Русия амал кардам. яъне ки дар як муддати муайян мо шаҳрвандии Русияро аз худ кардем барои ин ки оянда барои фарзандон хондан, таҳсил кардан, фаъолияти қонунӣ бурдан бояд ки ҳар як муҳоҷир ҳамин аз рӯи қоидаю қонунҳое ки барои муҳоҷирон ҳамин давлат вай кардааст, яъне ки баён кардааст, бояд аз рӯи ҳамин агар амал кунанд, сипас метавонанд озодона дар давлати бегона, яъне ки дар давлате ки онҳо яъне ки минтақаи муҳоҷирати худ интихоб мекунанд, бемалол кору фаъолият бурда бошанд. Барои ҳамин бояд ҳамаш аз рӯи қонун, аз рӯи ҳамон чӣ мегӯяд конститутсияи ҳамон давлат бошад, новобаста ин Русия ё ин ки Европа, Америка фарқ надорад. Ҳар як давлат барои муҳоҷирон қоидаву қонунҳои худро, талаботҳои худро дорад. албатта ва намин урфу одат, анъанаҳои миллӣ, ниёгонамон, идҳои милливу мардумиро дар муҳоҷират шумо занҳои муҳоҷири тоҷик чӣ хел пешвоз мегиред? Хуб, ман дар оғози суҳбат гуфтам ки давоми 12 моҳ акнун шуморо дида истодам, чанд идҳову рӯзҳои хуб санаҳои тарихӣ гузаштанд. Шумо дар онҷо дар мусофират чӣ хел онро пешвоз гирифтед, то ки фарзандон, набераҳои шумо ҳамин анъанаҳои мардумиро аз хотир набароранд? албатта анъанаҳою намин урфу одатҳои миллии тоҷикии мо, агар инсон худро ҳамчун як патриот ҳис кунад, патриоти давлати худаш ҳис кунад, ҳар як дар ватандӯстӣ, ватанпарварӣ, ҳамин ватане ки онҷо зиндагонӣ мекарду истиқомат мекард, агар дар дилаш бошад, ҳамин рӯзҳои ид худро мисли як ятим ҳис мекунед, яъне ки дур аз ватан буда моро боз ба ватан наздиктар мекунад. Ҳамин шиор буд ки ман 15 сол паси сар кардам, яъне ки ба қуллаҳои баланде ки мехостам имрӯз сазовор гаштам, аз як фароши оддӣ ба як чӣ мегӯяд шеф-повари сарошпазӣ, як ошхонаи калоне ки зиёда аз 200-300 нафар коргар кор мекунанд, европоӣ да омада ресидам. Ин ҳамон меҳре ки дар дил медоштам нисбати ватани худам маро маҷбур кард ки аз қоиду қонунҳои ҳамин давлат бархурдор бошам. Барои худ як роҳе тай кунам ки як рӯз агар бозгашти ватан шавам, дар назди ватани худам бо рӯи сурх омада, боз ҳамон малакаҳое ки дар мусофират аз худ кардам, яъне ки эҷодиёти худро дар он ҷо боз барқарор кардам ва ҳамин меҳри ватан буд ки маро имрӯз боз ба ватан мекашад. боз мехоҳам ки дар ватанам дар анамин идҳое ки ҳамватанони ман қайд мекунанд, мехоҳам ки бе ман нагузарад. Яъне ки имрӯз ман имконияти ба ватан озодона рафту омад карданро ба худ интихоб кардам. Яъне ки ватандӯстии ман ҳамин ҳаст ки дар рӯзҳои хурсандии ватанам имрӯз ман иштирок карда метавонам. бале, шоди шарик бошед ва албатта дур нашавед ва бинобар ҳамин ҳам занҳои муҳоҷири тоҷикро ки дур аз ватан ҳастанд, онҳоро кӯшиш мекунед ки ҳамеша сарҷамъ намоеда. Ташаккур ва албатта ман алҳол бозам аз сарояндаи маҳбубу дӯстдоштаи ҳамаи мову шумо ки якчанд насл таҳти ҳавои оҳангу сурудҳои ҳамин марди ҳунар ба воя расиданд. Аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари кохи фарҳанги суғдиёни шаҳри Хоҷанд Ҳасани Камол, боз дар ҳавои суруди он кас рақсем, хурсандӣ кунем ва соли нави милодии 2024-ро истиқбол гирифта бошем. Хуб, марҳамат. یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل لبی خندانه تصدقه، ای غنچه دهان زیر ای دندانه تصدقه، یک خنده
خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه تسقه ای غنچه دهان زیر ای دندانه تسقه یک خنده کنه گل گردیده بی دوستم دل چاک شوم چاکی گریبان قصدته بر چاکی گریبان تو گردیده بی دوستم دل چاک شوم چاکی گریبان قصدته یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه قصدته ای غنچه دهان زیر ای دندانه قصدته یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه تصدقه ای غنچه دهان زیر ای دندانه تصدقه یک خنده کنه گل حسرتی لبها جانم به لبم آمده جان قصدته لبر لبم آویز که در حسرتی لبها جانم به لبم آمده جان قصدته یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه قصدته ای غنچه دهان زیر ای دندانه قصدته یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه تصدقه ای غنچه دهان زیر ای دندانه تصدقه یک خنده کنه گل با یک نگاه از ره زدی طفلی دلم را پیشگان سیاه چشمک شیطان تصدقه با یک نگاه از ره زدی طفلی دلم را پیشگان سیاه چشمک شیطان تصدقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه تصدقه ای غنچه دهان زیر ای دندانه تصدقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لبی خندانه تصدقه ای غنچه دهان زیر ای دندانه تصدقه یک خنده کنه گل тамошобинони азиз мо барномаи печтоби замонро идома медиҳем ва чӣ хеле ки мо ба шумо аллакай қаблан гуфта будем мавзӯи имрӯзаи мо чунин унвон гирифтааст дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад шумо низ маъмурон ва аъзоёни фаъоли гурӯҳи ва имрӯза ташкилоти ҷамъиятии нигоҳи зан мебошед ва ба барномаи соли нави симои мустақили якум хушомадед мегӯям ва бо шумо атрофи мавзӯи имрӯза суҳбатро идома додани ҳастам. пеш аз ҳама муаллима биёед бо шумо суҳбат кунем. шумо яке аз ҳамон занҳои муҳоҷире ҳастед ки пеш аз ҳама аз тоҷик будани худ дар кадом гӯшаи дунё набошед фахр мекунед, ифтихор доред ва ғурури хеле баланди миллӣ ҳам доред албатта. ва ман бисёр мехостам ки дар бораи фаъолияти худ дур аз ватан шумо ба мо камтар маълумот медодед. муҳаббатхон, албатта бо тақозои замон ман низ худ омӯзгор ҳастам. таи 5 сол зиёд дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия фаъолият намудам. бо ихтисоси худ наздиктар педагог сарпарасти як духтарчаи рӯз будам. лекин чӣ гӯям,
5 сол инҷони бо оилаи худ шумо дар Москва қарор доред? ҳамроҳи оила? дертар албатта оилаи ман ҳам шомил шуданд ба Москва. духтарам, домудам ва албатта фаъолияти коришон дигар. духтари ман ҳунарманд аст. дар он ҷо ба касби дӯзандагӣ машғул аст. на танҳо худ, ҳатто аъзои оилаи мо таклиф кард. онҳо низ бо кор таъмин шуданд. ҳарчанд дур аз ватан бошем ҳам, лекин ҳама вақт як мисли худомонро чӣ мегӯянд, барои беҳбудии як сатҳи зиндагӣ агар гӯем, агар як ҳиссагузор будан барои пешравии ватани азизамо медонистем. аз ҳамин ҷо дар бораи он созмоне ки таъсис ёфт берун аз ватан дар Москва, яъне ҷамъияти бонувони тоҷик, дар бораи ана ҳамин самти фаъолияти худ ба мо камтар гуфта медодед. бисёр хуб мешуд ва ба мавзӯи имрӯзаи мо ҳам наздиктар мешуд. марҳамат. албатта таконбахши ифтитоҳ кардани ҳамин гурӯҳ албатта гурӯҳи нигоҳи зан бо сарварии Мияссархон Маҳмудова мебошад. вақте ки Мияссархон Маҳмудова дар шабакаи иҷтимоӣ эълон доданд ки биёед занҳо як ҳамнишинӣ кунем, як зани ҳалиму меҳрубон Оҷоя Дилбархон Васидова ҳамунҷо як шаҳр нависанд ки девчонки, кто в Москве, давайте присоединяйтесь, контактатона партоед. вақте ки ҳама номери контактамои партовчӣ ва ё ман банависанд турсунои шумоям дар Москва, албатта ҳамин хел мо ҳам пайравӣ ба гурӯҳи нигоҳи зан хостем ҳамаи занҳоро сарҷамъ намоем. аммо дар як вақт шумо аъзои ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан албатта яке аз аввалинҳо фаъолаҳои ҳамин гурӯҳ будам. пайравӣ ба ҳамин гурӯҳ ба ҳамин овард ки ҳамаи занҳои касбу кори гуногун доштаро аз ҳар кунҷу канори шаҳри Москва мо бо ҳам овардем. 10 марти соли 2022 аввалин нишасти мо дар тарабхонаи Стари Дуб дар маркази шаҳри Москва ба ҳам овард. вақте ки симоҳои мондакор, симоҳои шиноси якдигарро дидим, мо худро ҳис кардем ки мо дар ватан, дар Хуҷанди Бостонӣ ҳастем. онҷо на танҳо занҳо аз шаҳри Хуҷандшаҳр, аз ҳар гӯшу канори Тоҷикистон буданд. ҳатто хел тасаввуроти худошонро аз ҳамин нишасти аввалини мо баён карданд ки чихе бентон дар дохил мо худи дар шаҳри Хуҷанд вақте ки баромадем ҳама ҷо барф, сабз, сафед, агарчанде моҳи март, берун албатта Москва. мо то ҳамин андоза як ҳис кардем худро дар ватан будагӣ барем. албатта чанд нафар дар маҷмӯъ, чанд нафар занҳо сарҷамъ шудед? занҳои тоҷик бо ибтикори анамин шахс Зулфияхон Ҳакимова ҳамаро сарҷамъ карда наздик 300 нафар зиёд занҳое ки онҷо аз қишри зиёӣ, коргарҳо, машотаҳо, дӯзандаҳо, духтурон, муаллимон сарҷамъ омадем. на танҳо дар шабакаи иҷтимоӣ бо номи гурӯҳи занони Тоҷикистон дар Москва ё клуби дугонаҳо, балки дар чати WhatsApp ҳам мо чат кушодем. ин чати WhatsApp ба мо даст дод ки наздиктар шавем. муаллима, бо чӣ мақсад ана ҳамин занҳоро муттаҳид кардед? занону бонувони тоҷикро ки дур аз ватан ҳастанд, хуб берун аз Тоҷикистон, маслан дар ҳамон Федератсияи Русия дар Москва шумо муттаҳид кардед. ҳамон 300 нафар ба чӣ хотир сарҷамъ шудед? барои он ки маҳфили дугонаҳо бошад, дидед, нишастед, суҳбат кардед, рафтед, ё ягон боз мақсадҳои дигар буд? албатта мақсад ҳамин ки пеш аз он ки мо ҳамнишинӣ кунем, моро анамин мухоҷират, мусофират ба ҳам овард гӯем хато намешавад. ки ва ҷои кор дар кор, ки ҷои хоб дар кор, ки мехоҳад ба ягон табиб муроҷиат кунад, ки мехоҳад ҳуҷҷатҳоша қонунӣ кунад, ки мехоҳад ки дар қайд монад, ки мехоҳад ё шаҳрвандии Федератсияи Русияро ба худ гирад. дар мо
дар мо ҳамин хел занҳои шомил ҳастанд буданд ҳастанд ва мемонанд иншоаллоҳ онҳо маълумотҳои юридикӣ медоданд. албатта ёрии ҳар яки онҳо ройгон мебошад. мо ҳамин хел админҳои гурӯҳ Дилбархон Васидова бисёр таъкид мекарданд ки битурсино эълон нависем ки аз ягон занҳо пул ситонда нашавад. чува мақсади ҳар якчи мо як маблағи кофӣ ба даст овардан, кор кардан. барои ҳаминам мо сарҷамъ шудем, барои ҳаминам чати ватсап шудем ки бемамониат як хотири ҷамъ кади, як дили пур кади муроҷиат кунанд. онҷо занҳо менависанд занҳои азиз фалончи аз Хуҷанд омад ё фалончи аз Тоҷикистон омад, киман даҳаи ҷои хуб ки ҳамон одама гиранд. мо ғайр аз ин нами ёрии амалии худро ки мерасонем, ғайр аз он ки یعنی از حال و احوال همدیگر باخبر شده نیستید، کمک و یاری عملی خود رو میرسونید، مصلحت و مشورت هم البته مقصد گروه همین، رسالت گروه همین. پیش از همه سیمای زنی که بیرون از دولت در مهاجرت یا که برون از مرز میبرد، این سیمای ملت است. پیش از همه زنهای ما همین سیاست پیشگرفته جناب عالی پیشوای معظم دولت ما президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмонро як дастурамали хеш қарор дода. пеш аз ҳама рисолати занро нигоҳ медорем. برای تو تازه و به آلایش نگاه داشتن همین چهره زن حتما شما کوشش میکنید و به خاطر اون که همین خب در موردهای ایتو ایام ایتوی ملی ایتوی دولتی مثلا شما که بیرون از وطن هستید اونجا در مسافرت جشن گرفته میشود یا اینکه عادت برای چی ما وقتی که وقتی خالگی بگاه اساساً در чат алоқа бисёр тез мешавад, ба ҳам маслиҳат мекунем ки расму оинҳое ки мо хуҷандиҳо дорем умуман дар ҳар гӯши канори Тоҷикистон дорад, барои чӣ дар муҳоҷират амалӣ нанамоем. албатта ин боз такя ба сиёсати пешгирифтаи ҷаноби масалан итои наврӯзро албатта итои наврӯзро на танҳо ҳамто сарҷамъ шуда рақс кунему чӣ, албатта мо унҷо корҳои дастиро пешниҳод кардем, ҳунарҳои дастиро, виставкаро бисёр вақт таомҳои миллӣ мепазед. албатта мо суманакҳо пухтем. медонед муҳаббатхон баъз менишастему ҳама ки машғули кори худаш аст сарпараст надоштем. як муаммое буд ки ягон кас биё муроҷиат кунем чӣ хел амин занҳо ин маблағ ҷамъ кунем гӯем чӣ хел мешуда бошад. баъз дили ҳама кашолем локин баъзи шахсҳо ваяш мутобиқат намекунад маблағаш. худованд оҳи моро шунид. албатта бо ибтикори як зани боз ҳам ҳалиму меҳрубон Майсархон Қариева, яке аз соҳибкорои муваффақи бурунмарзӣ гуфтам мумкин Нақибхон, инҳо ба доди мо расиданд. худошон муроҷиат намуданд, гуфтанд ки барои чӣ вақте ки зани тоҷик дар мухоҷират меҳнат мекунад, монда мешавад, барои болида хотири ҳаминҳо, барои чӣ мо як шабнишиниро бо иштироки ҳофизои худамо таъмин накунем. анами бо тасмими анами шахсони мӯътабар барои мо наздик анами Майсарахон ва шавҳарашон Донлоҷон Юсуповро таклиф карданд барои занҳо. анамин гурӯҳи Хандин Камонро, Ҳасан Камолро, якчанд ҳофизоне ки бигзор зан худашро дар мухоҷират дур аз ватан ҳис накунад, паҳлӯяшанда ҳастанд. бигзор мо рафтим. албатта унҷо ҳамин хел шуд ки ҳатто дар сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар РФ бохабар шуданд. онҳо таклиф кардем, онҳо низ иштирок карданд, онҳо низ аҳсану офарин тасанно хонданд ки чӣ қадар занҳои бароиманди Тоҷикистон дур аз ватан рисолати худро гум накарда
бо ҳамин виставка ҳунарҳои унчанда би Қурбон Ахмедова ҳастанд ки ба ёям низ корҳои худро Бела хонум. Бела хонум бо тахаллуси Бела хонум ҳозир малоли хотири ягон нафар шудан намехоҳам агар ягон каси номашонро нагифтамона умуман ҳамаи мо бисёр хуб тӯи маъракаҳо ҳам мешавад дар Русия хонадор мекунед фарзандони худро ё ин ки оиладор мешавад вақте ки анамин вабои аср тамоми ҷаҳонро фарогир шуд буданд ки роҳҳо лекин фарзандҳошон ҳамунҷува дӯстдоштии худро доштанд ва онҳо набуд ки маблағ ё кофӣ набуд ё ҳамашон хезанд биёед дар ҳамон ҷо ташкил карданд албатта ҳо шуд албатта аз ҳисоби иштирокчиҳои мо мана яке аз духтараки пешрафта фарзона бо ақл хиратманд гуфтанам мумкин Сайёрахон Раҷабӣ ин шахс духтари Дадаҷон Раҷабӣ ин кас рафта ройгон барандагӣ карда тӯи ваҳои ҳатто ритуали сабти асноди ҳолати шаҳрвандиро хонданд бисёр бошукӯҳ тӯйҳо гузашт ин аз он шаҳодат медиҳад ки мо фазои Тоҷикистонро дар он ҷо нигоҳ доштем худро дур аз ватан қадаре ки тавонистем кардем ки мо дур аз ватан ҳастем баръакс ба ватан боз наздиктар шудем боз наздиктар ҳар як рӯзу соати фаъолияти занҳои мо ин барои пешравии давлати азиза мо мебошад ҳар як шахсе ки барои пешравии оилааш ҳиссагузор аст албатта ин барои пешравии ватани азиза мо мебошад албатта ташаккур саломат бошад ва дар баробари ин мо медонем ки албатта бахусус айёми тобистон вақти таътил аст аз Федератсияи Русияву аз Аврупову Амрикову дигар кишварҳо ҳатман оилаҳо меоянд ба ватан бармегарданд ва тӯи маъракаҳои худро баргузор мекунанд ки бештарини онҳо дар тарабхонаи Яккасарой ҳам баргузор мегардад муаллима аз ин боб ба мо ҳарф мезадед ва воқеан ҳам ин гуна тӯйҳо бисёр мешаванд раҳмат муҳаббатхон саволи бисёр аҷоиб додид ҳамин аз коргароне ки ҳамин муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд ё аз худи Амрико аз худи Германия Олмон мо тавассути ҳамун аз Канада ва Финляндия иҷтимоӣ ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ ки мебуранд аз тавассути Инстаграм бисёртар роликҳои моро тамошо мекунанд ва аз ҳамон ҷо ватсапу ҳамон телеграм ки баромада мо ва рӯзҳои холиги моро мепурсанд ҳамон рӯзҳоро мо банд карда мемонем онҳо ба мо боварӣ карда ҳамон рӯзҳоро банд карда мемонанд мо ҳаракат мекунем ки то омадани онҳо ҳамон хоҳиши ҳамонҳоро чӣ хеле ки ҳофизоро раққосаҳоро карнайчӣ ҳама ҳамон сари дастархон миз оростаро ҳама чӣ хеле ки ҳамин ҷанда ҳастанд барои ҳамон муҳоҷирон ҳам ҳамин хел пешниҳодҳои мекунем хотираи ҳамонҳо болида шуда баровад уфтад чунки онҳо меҳнати сахт карда мебиёнд мехоҳем ки ҳамин аммо қонеъ шуда аз кори мо қонеъ гардида бураванд ҳамошон орзу ҳаваси худро албатта дар доираи танзим дар доираи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо албатта ҳамаша дастгирӣ мекунем дар мавсим масалан агар тобистонро мавсими ҳамин тӯи маъракаҳо гӯем агар масалан дар як мавсими ҳамин соли 2023 3-4 чанд адад тӯи ҳамин муҳоҷирони меҳнати дар ватан дар куҷа баргузор кардед бисёр албатта шояд бештари онҳо орзу мекунанд ки тӯи фарзандони худро бозам дар ҳамин ватан гузаронанд мана ҳозирам вақти мана зимистон бисёриҳо омада ҳамон рӯзро банд карда мебаранд уже моҳи август моҳи июл аллакай ҳамон моҳҳо банд ҳастанд ки мо ҳамин Русия мерим ҳама мо кор мекунем мебим уфта нарху навоҳо мое вайкада мана қонеъ мегардонем ҳамон нарх ба ҳамон рӯза банд карда мебараванд ҳама бисёр хуб бисёр аҷоиб мана бо аз мани гурӯҳи
هم نگاهی زن که من فعالیتشون به ماه اپریل به 2 سال می شود. سال گذشته هم مو دستگیری کرده، ماهای نینه گفته دستگیری کرده، چهار بینی محفلی دوگانه ها. اوشی زنان من سال نو سال گذشته با 8 مرتنده من با دیروز گذرانیده امروز محفل هم رو شما دستگیری کرده استاد ما رو که در این طرف خانه بسیار زیبا و با شکوه اویلوی یکسرای برگزار گردیده است. دست بسیار جایی که انسان راحت میکند، آرام است، محیط زیبا است، در ساحل دریای سیر جایگیر شده است و هر نفر میتواند آمده اینجا همراه اهل عائلش استراحت کند. نرخ‌های دسترس هم داریم. برای همین اصلا مهمه شما عائله که آمده به حضور همراه فرزندان طعام‌های بالعزتی هم ملی هم اروپایی خورده میتونه هم ترکی خورده میتونن. من با دستگیری من همچون تشکیلاتچی در طرفخانه یکسرای کار میکنم. با دستگیری من مؤسسه ماندل برخان رحمتونه همه وقت با مسئولیت اون کس من اینها رو همشون دستگیری کرده، این گروه رو همه وقت دستگیری میکنیم. من با شما دیتون به درگاهی ما طرفخانه ما همیشه در خدمت شما هستیم. کوشش میکنیم که فقط به درجه عالی طبع شما رو بالیده گردانیم و قانع گردانیم. سلامت باشه. تشکر. خب بس بعد پیوست شوید. مرحمت فرزندان شما رو ما میدانیم که اونها در مهاجرت هستند. هرچند شما در وطن کار و فعالیت دارید اما فرزندان شما مهاجرند، بیرون از کشور زندگانی میکنند. در کدام دولت ها هستند آنها؟ السلام علیکم به همتون. پیش از همه میخواستم همه تماشابینان عزیز را با سال نوی آمده ایستاده 2024 تبریک مبارک باد نمایم. رحمت به شما. به سوالتان، من 4 فرزند دارم و هر 4 فرزندم در دیگر دولت‌های دنیا زندگانی میکنن و کار و فعالیت میکنن. وقتی که من مهمانی میروم به خانه ما هم 1 هفته میشینم، 2 هفته میشینم، الکی بعد از 2 هفته من امین وطن خودم رو یاد کرده. همه وقت میگم که من بلیت خرم تیزتر بروم. من نمیدونم چوها مثلا دیگر فرزند این فرزند را اینش میگه که این دفعه اینی من ببین با کجا میروید؟ استانبول دوبای اند و کازان روسیه اند. 2 فرزندم در استانبول، 1 تاش در دوبای، 1 تاش در کازان روسیه. همه وقت اگر من با شوهرم روم البته هر دومایم همین وطنی خودم یاد کرده میستیم. خیش و تبار خانه مای الله دوگانه ها من همین به دوگانه ها نمیتوانم. همین دوگانه های عزیزم، همین نگاهی زن ادمنستراتوری گروه هم این دوگانه های عزیزم. به همین ها من اونجا شیده نمیتونم. حضور فقط فکر کرده میستن که حاضر من اینجا شیدم میهای گون تشکیلی میکنم به من میگذرد میگون کار میکنم. فقط سراسیمه برای برفتن. برای همین یا فقط فکر میکنم که یا سین و سالم کلان شد من همه وقت وطنی خودم میخواهم یا شو به نظرم میخوام دیگه شهرها رو مهاجر شون و سینی سالی اگر 40 بالا من 50 بالا به نظرم میخواد همه وقت در وطن خودش زندگانی و فعالیت برد. نزد فرزندان خود بودن نمیخواهید؟ میخواهم البته میخواهم. یک مدتی معین رفته میگم با وطنی خودم خانی خودم باشم الهی من وقت میخوام. اکنون با فرزندان خود همیشه تاکید کرده میستید که هر جایی که باشن پیش از همه تاجیک بودن خود را فراموش نکنند، عرف و عادت و عنعنه‌های ملی نیاگان را رعایت کنند، نگاه دارند، پاس دارند، به فرزندان خود آموزند و از همه مهمش زبان تاجیکی را گم نکنند. یک مثال میارم و یک نبیره کلانیم هست 10 ساله در دبی و همین چه خیلی وطنش دخترچی 10 ساله 9 ساله وطن تاجیکستانش نه خصوصا تاجیکستان 4 سال زندگی کرد و همین سال در دیگر دولت زندگانی میکند. هر تابستان اگر مهمانی بیاد به تاجیکستان وطنی من جانی دیلم تاجیکستان میگه و مکتبش به میخونه دو همون مکتبش همه وقت میگفت است که من همیشه دولتان زندگی میکنم که طبیعتش زیبا کوههای خوشروی ما هست. گفت انا میخواد با انگلیسی کرده همون دوگانه هاش به تعریف میکند و فخر میکند که من تاجیکستان زندگانی میکنم. من مثال عادی نباشد و 4 سال زندگی که دیگه تابستان مهمانی میبیاد. زبان تاجیکی رو خوب میدونن همین نبیره های شما خود در ترکیه و خود در دبی و خود در روسیه زندگی کنند. مادرش کوشش میکند که همین زبان تاجیکی یادش نبرد. انگلیسی میدوند، تاجیکی بسیار نقص میدوند. بسیار خوب. سلامت باشید. تشکر.
тамошобинони азиз, мо суҳбати гарму гуворои худро аз тарабхонаи оилавии Яккасарой идома медиҳем. Ин барномаи печтоби замон аст. Дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад. Ин унвони мавзӯи имрӯзаи мо аст, мавзӯи суҳбати мо аст ва мо алҳол бо Раънохон, яке аз фаъолони гурӯҳи нигоҳи зан ҳамсуҳбат мешавем ва албатта ман боварӣ дорам ки тавассути ҳамин фейсбук гурӯҳи нигоҳи зан, имрӯза ташкилоти ҷамъиятии нигоҳи зан, шумо аз мушкилоту муаммову муваффақиятҳои занону духтарон дар маҷмӯи бонувони тоҷик ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд огоҳ ҳастед? Ман 1 сол боз мешавам ки ман дар ин гурӯҳ ҳамчун аъзо ҳастам, бо фаъол шудам. Раҳмат мегӯям ки ба Мияссархон Маҳмудова, ба Нигорахон Алимова, ба ҳамин админое ки ба ман суханои нағз метиҳанд, ба инҳо раҳматҳои калон мегӯям. Ҳамин хел суханома мегирам, мепартоям ки якдам пост бимемонам ки раҳмат ба шумо гуфта. Ман соли гузашта бо Оши занон, нигоҳи зан таклиф кардам, бо ҳамаи гурӯҳ сарҷамона хушу хурсандона гузарондем. бо тақдири бонувоне ки берун аз ватан ҳастанд, бо ҳаёту рӯзгори онҳо ҳам шинос шудед тавассути ҳамин нигоҳи зан? Бале, бале. Мегӯянд ки моям даъват кунед, моям равем, мегӯянд. Ман мегӯям биёйтон, ҳайф ки роҳ дур аст, мегӯянд. Ман мегӯям хай ки насиб бошад мерем, мо мегӯям. Баҳо мегӯянд ки Раъно ҷон, шумо биёед ҳаминҷо бо мегузаронем. Рӯзи гузашта бо якташонам таклиф кардам ки Раъно ҷон биёед шабнишинӣ соли навӣ. Ба куҷо таклиф карданд шуморо? Россия. Аслан шумо худатон ягон маротиба муҳоҷир шудаги ҳастед? Не. Ба муҳоҷират нарафтаед? Нақша доред ё не? Онҳо таклиф карда истоданд ку? Насиб бошад ҳатман мерем. Амин душанбе пойтахти худомо берунан баромада. Дур нарафтед? Дур нарафтем. Лекин ин нигоҳи зан ҳама вақт ба пеш. Инҷанда модарбузургон ҳаянд, ҳоҷояҳо ҳаянд, занҳои оқила ҳаянд. Беҳад суханои нағз. Ҳамаш тарбиявӣ. шахсан худатон баҳра гирифтаед аз ҳамин муомила, муносибат, суханҳои тарбиявӣ гуфта истодаед? Аз ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан барои худ чӣ гирифта тавонистед? Дар зиндагии шумо роҳнамо шуда тавонистанд? Бале, албатта. Ягон хел ман худамро мисол хел зиққис намекунам. Медароям бо ҳамин сайти фейсбук ҳамту дароям аллака суханҳои зебо, постҳои зебо ва ба ҷавоб дода натоним, диломо холӣ намешавад. Ва навишта меистед шарҳу комментарияҳо. Бисёр бале. То ин фурсати дидор шумо бо ҳамаи аъзоёни ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан виртуалӣ шинос будед, яъне ғоибона шинос будед? Саломат бошед, ташаккур. ва чӣ хеле ки шумо гуфтед ки шояд агар насиб бошад, нақша доред ки ба мусофират, яъне ба муҳоҷират равед, он андешаҳое ки инҷо баён гардид ҳатман ба эътибор мегиред, ба хотири он ки воқеан ҳам хуб зани тоҷик будан, чеҳраи миллат будани шумо бори дигар дар берун аз кишвар муаррифӣ гардад. Албатта ҳамаи он фикрҳое ки инҷо гуфта шуданд шахсан барои худи шумо ҳам қобили қабул аст ва инҷо муаллимаи азиз шояд ба шумо дар вақти нақшаро амалӣ карданӣ мешавед кӯмакам мекунад. барномаи соли навии печтоби замонро идома медиҳем ва албатта дар суҳбати шумо будан барои мо хеле хушугуворо аст ва Мияссархони азиз аз нақшаҳои минбаъдаи ташкилоти ҷамъиятии нигоҳи зан пурсон шуданӣ ҳастам ки чӣ хел нақшаҳои худро анакнун минбаъд тарҳрезӣ мекунед шумо барои соли омада истодаи 2024? чун ташкилот ки шудед, аллакай боз серкортару пурмасъултар бояд кор кунед. Бале, вазифаҳо хеле бисёр ҳастанд, масъулияти калонро ба дӯш доред. хуб, марҳамат.
мехоҳем дар соли нав нақшаҳое ки дар пеш мондем албатта ин ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо занҳо ва оилаи ҷумҳуриямон инчунин вилояту шаҳрамон инчунин бо кумитаҳои маҳаллӣ бо он занҳое ки имрӯз дар муҳоҷират ҳастанд ҳама вақт ҳамеша дар тамос бошем бо онҳо дастёрӣ дароз кунем ҳам ҳуқуқи муҳоҷирии онҳоро аз рӯи қоидаву қонунҳо баён кунем ёрдам кунем дасти ёрии ҳам моддӣ маънавӣ дароз кунем яъне ки ёрдам кунем дастгирӣ кунем ва инчунин нақшаҳое ки дар худи намин ташкилоти навтаъсиси ёфтаи мо гузошта шудааст ин боз ҳам бисёртар ба корҳои хайравӣ даст задан аст яъне ки дастгирии занҳое ки бо зӯроварӣ дар оила рӯбарӯ гаштанд бо занҳое ки аз шароити иқтисодияшон дар оилаашон хело паст рафтааст ё ин ки бесаробон монданд ба кӯдаконе ки имрӯз бепарастор монданду ба муҳтоҷи яъне ки муҳтоҷ ҳастанд ба онҳо низ дастёрӣ дароз карда дар иду айёмҳо ба онҳо низ кӯмаки якдафъаинаи молӣ ва моддӣ пешниҳод кунем инчунин бо вохӯриҳо бо занҳои ки намояндаҳои дигар ноҳияҳо дигар минтақаҳои кишвари мо суҳбатҳо ороста бошем инчунин дар ҳамин ҳудуди ҷумҳурии мо боз як ҳамин чӣ мегӯяд филиали ташкилоти ҷамъиятии нигоҳи зан дар шаҳри душанбе дар нақша дорем ки кушои мо хоҳарони мо дар он ҷо низ фаъолияти моро идома диҳанд бале бисёр хуб ва алҳол як имкони хеле хуб ҳам ҳаст барои шумо хеле фароҳам аст метавонед хуб албатта бонувонро кулли мардуми шарифи тоҷикистонро бо хуб омади соли нави милодии 2024 табрику муборакбод намоед чун барномаи моро тамоми барномаҳои симои мустақили якумро дар фазои интернет дар шабакаи ютуб тамошо мекунанд ва тавассути он мо сомонаи худро дорем симои мустақили якум ва тавассути он ҳатман ҳамватанони бурунмарзии мо тамоми барномаҳои моро тамошо мекунанд фикру андешаҳои худро баён мекунанд ва ҳамчунин ман боварӣ дорам ки маҳфили имрӯзаи моро ҳам онҳо албатта тамошо карда бозам андешаҳои худро баён намуда ва дур аз ватан бошанд ҳам худро бо мо дар ватан эҳсос мекунанд хуб марҳамат муборакбодии шумо ҳамватанони азиз занҳои муҳтарам тамоми шаҳрвандоне ки берун аз марзи тоҷикистони азизи мо дар ин шабонарӯз қарор доранд мехоҳам ҳамаи шумоёнро бо омади соли нави 2024 милодӣ табрик ва муборакбод намуда ба хонадони шумоҳо сулҳ ҳамдигарфаҳмӣ таманно кунам инчунин боз ба ҳама аз ҳама чизи асоситарин саломатӣ мехоҳам ки дар муҳоҷират бошитон ҳам дур аз ватан бошитон ҳам ҳамин дурии мо аз ватан моро ба ватан боз наздиктар кунад бале ташаккур ҳоҷои меҳрубон марҳамат таманниёти шумо табрикоти шумо ба бонувони тоҷикистон шукр мегӯем ки мана як соли дигар сипарӣ шуд ман тамоми кулли занҳои тоҷикистон аз ҷумла алалхусус он хоҳарон модарон духтароне ки дар гурӯҳи моҳо шомил ҳастанду аъзо ҳастанд аз таҳти дил аҳли оилаҳошон ки бо фарорасии соли нав табрик мекунам хонаҳошон обод бошад солим бошад бардам бошад дастархонашон пуст аз нозу неъмат чӣ хел ки дастархони иди рост мекунанд ҳар як оила шаби соли навба илоҳо дастархонашон пур аз нозу неъмат бошад инчунин он духтарони азизе ки дар мусофират ҳастанд онҳоям бурдбориҳо доимо барори корошон диҳад ҳеҷ вақт худошона танҳо ҳис накунанд чунки мо доимо бо онҳо ҳамроҳ ҳастем бори нав муборак бошад соли наватон хушбахту хушҳол бошед саломат бошед ташаккур ҳоҷои азиз напурсида наметавонам дар ҳамин фарҷоми барнома чун аз мусофират аз муҳоҷират аз духтарони тоҷик ки берун аз марзи тоҷикистон ҳастанд ё таҳсил мекунанд ё кор мекунанд хуб инҷо худатон ёдовар шудед боре ҳам тавассути ҳамон гурӯҳи хостгорие ки дар фейсбук доред онҳо оила барпо карданд духтарони дар муҳоҷират будаи мо ё писарон фарзандони дар муҳоҷират буда оила барпо карданд бо кӯмаки шумо ё не
бале гуфта метавонам хато накунам санаҳои 10 моҳи август буд. Яке дар Сургут, ҷавонбача дар Сургут, йигит, духтарак аз Орутеппа дар ҳамин вилояти беморхонаи вилоятӣ кор мекунад. Инҳо тақрибан 8 моҳ навис карданд. Ман суроғошона додам. Не тақдирошон як будааст. Бача омад, тӯй шуд. Бак гирифта бурдан расро? Гирифта бурдан? Не, ҳозир инҳо ҳаминҷа ба. Гирифта мебарад. Тӯйошона Урутепа гузарондану. Дар истароҳ шуд. Лекин боғи Хуҷанд ба омда як рӯзи дароз заксошона гузаронда. Ман гуфтам суратоша фистонда истод. Баъд хонам ба омада зану шавҳар шудам, баъд омада бод миннатдорӣ карданд. Ҳама қизиқаш ҳамин ки арӯс домод ҷима как шудааст, қобила как арӯсаш фақат гавзаст. ҳоҷои ҷон, агар шумо намебудед мо бо ҳам намешудем. шумо ман ба ҷуфти муносиби гуфта додед. шумо тақдир ҷунбон шудед ба тақдири онҳо. албатта ин меҳнати дидед тақдирро ки дасти тақдир инҷо будааст ки як нафар бояд тақдир ҷунбон шавад. Аз Хуҷанд истода 2 нафаре ки яке дар Сургути Федератсияи Русия, дигаре дар Истарафшани вилояти Суғд аст. онҳоро ба ҳам овардед. Саломат бошед. Ташаккур. Саломат бошед шумоям. Саломат бошед шумоям. шумоям соли наватон муборак шавад. Ташаккур. Оилатон обод бошад. доимо ҳамиқа чеҳраи хандони зебо дошта бошед. Ташаккур. Устод Ҳасани Камол ба маҳфили идонаи мо ба барномаи соли навии печтоби замон хуш омадед. ва ҳамин бонуоне ки дида истодаед онҳо аъзоёни фаъол хуб маъмурони гурӯҳи нигоҳи зан дар шабакаи иҷтимоии фейсбук ҳастанд. албатта шумо нигоҳи занро шояд медонед, шояд не. агар донедам тавассути ҳамсаратон шояд шинос бошед. ва мо шуморо маҳз ба барномаи имрӯза даъват карда. медонед ба чӣ хотир? чунки оғози пешвози соли 2023 милодиро дар қаҳвахонаи 55 ҳамроҳи анаҳамин гурӯҳ 2023 буд он вақт бо оғози ҳамин соли рафта истодаро ҳамроҳи ҳамин гурӯҳ ва бо шумо хуб пешвозу истиқбол гирифта будем. шумо суруд хонда будед ва анҷоми соли 23ро боз ҳам бо анаҳамин гурӯҳу бо шумо мо албатта боз бо як эҳтирому самимияти хоса гусел мекунему соли нави милоди 2024ро истиқбол мегирем. шумо низ хуш омадед. ва медонед имрӯз мо дар бораи мавзӯе ки бисёр як муҳиму саривақтӣ аст, дар бораи он ки дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад. бештар дар бораи бонувон ё худ занҳои муҳоҷири меҳнатӣ суҳбат карда истодем. ва албатта шумо низ дар масалан Федератсияи Русия будед ва онҷо консертам гузоштед. ташаккур муҳаббатхон. ман имрӯз хеле боз шод ҳастам ки дар ин барнома ширкат варзида истодам. албатта модарои азиз, хоҳарои меҳрубон чӣ хеле ки ино қайд карданд. дар ҳақиқат мо аҳли ҳунармандон дар тамоми Федератсияи Россия, дар худи маркази шаҳри Москва, дар Казань, дар Новосибирск, дар онҷо сафарҳои ҳунарӣ мекардем. вақте ки мора худи занҳое ки яъне диаспораи занҳое ки дар ҳамон агар гирем дар шаҳри Казань, Федератсияи Россия, дар Москва даъват мекарданд, мо хеле шод мешудем ки дар онҷо тамоми занҳои муҳоҷирои занҳое ки дар онҷо кору фаъолият мебаранд, хо дар Тоҷикистон, хо дар Россия, онҳо ҳама вақт худашонро хуб ҳис мекарданд, ватандӯст буданд, ифтихори ватану миллат мекарданд. вақте ки ман сафари ҳунарӣ мекардем ҳамроҳи Шерози Камол фарзандам ва Паричеҳрахон, дар онҷо мо як барномаи рангоранг худи анаму занҳое ки ҳамуҷа кору фаъолият мебурданд. масалан гирем занҳое ки зиёда аз 200 нафар занҳо зиёда аз худи дар шаҳри Москва як алоҳидагӣ. медонед чи яке аз онҳо дар ҳаминҷо нишастанд. саломат бошед. маълима инҷо ҳастанд, аз Москва омаданд. ва ман муҳаббатхон барои чӣ гуфта истодам, албатта он занҳое ки як маҳфили аҷоиб доштанд, яъне клуби дугонаҳо, вохӯрӣ, занҳо бо як меҳру муҳаббат. дар ҳамон ҷо ман як рост омада ҳамонҷо фаромада мондам.
он 200 нафари занҳое ки буданд моро даъват карданд дар ҳамон кристал холл гуфтани яъне самарқанд сити мегӯянд дар ҳамон ҷо зиёда аз 200 нафар занҳо ман дар москва дар назар дорам ки бо онҳо вохӯрдам. албатта ҳама занҳои беҳтарини тоҷикистони вилояти суғди шаҳри хуҷанд дар он ҷо кору фаъолият бурда истоданд ки моро диданд онҳо ҳис карданд ки дар ватан ҳузур доранд. албатта дар он ҷо як барномаи хеле рангоранг буд. мо барномаи консертӣ баргузор кардем. онҳо худашонро ҳис накарданд ки онҳо аз ватан дур ҳастанд, лекин дар ҳамон ҷо бошанам дар оси ватан тоҷикистон ҳамеша дар дилашон буд, ҳаст, мемонад. яке чихел ки гуфтан дар он ҷо номаяндаҳо ҳастанд, ман бовари комил дорам ки он занҳое ки имрӯз дар он ҷо кору фаъолият мебаранд онҳо ҳис намекунанд ки аз ватан дур ҳастанд. онҳо ҳамеша дар дилашон ватан аст, модар аст, муҳаббат аст, зиндагӣ аст. имрӯз дар ин барнома мавзӯъ дар ин ки дар ин яъне аз ватан дур асту наздик ба ватан наздик аст, онҳоро мо ҳаракат мекунем ки он занҳое ки дар ҳамон ҷо кору фаъолият мебаранд барои онҳо гуфтани ҳастам дар арфаи соли нави милодӣ 2024 дар ҳама орзуҳое ки дилашон ба ҳаст. моям нақшамо буд албатта бо рафтан. албатта орзу мекунем ки ҳамаи занҳо имрӯз занҳои актив, занҳои меҳру муҳаббаташон ба якдигар наздик ҳастанд, фақат ватандӯст ҳастанд. албатта ҳар як чорабинӣ ҳамуҷам дар маҳфилашон, дар тӯяшон ман ишрок карда будам. ба он занҳое ки дар он ҷо ҳастанд муваффақиятҳои беназир, соли навашон кати ҳамашонро табрик мекунам. суруди манам дар ҳамон ҷо садо диҳад бо ҳамин 2024 ҳамаи шумо ба он занҳое ки кору фаъолият мебаранд муваффақият барори кор. ҳамеша мегӯям соли навашон муборак. албатта мо аз шумо суруд интизор, чун баъзе аз ҳамин бонувони гурӯҳ шояд пас аз якчанд рӯз боз озими сафар мешаванд, боз бармегарданд ба мусофират ба ҷои кору фаъолияташон. бинобар ҳамин суруд аз шумо. саломат бошедон. соли наветон муборак шавад. ташаккур. марамат. سرزمینی تاجداران کشوری وحدت شیاران جنتی درای دنیا گلشنی دایم بهاران جنتی درای دنیا گلشنی دایم بهاران ای وطن تاجیکستان مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان ای وطن تاجیکستان مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان اینقدر خوش رنگ و زیبا اینقدر خوب و دلارا اینقدر سر تا پا گل اینقدر حسنت گوارا ای وطن تاجیکستان مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان ای وطن تاجیکستان
مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان فرزندی تو هستی مهر پیوندی تو هستی مادری یک توی مایی ما جگر بندی تو هستی ای وطن تاجیکستان مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان ای وطن تاجیکستان مهری تو در دل و در جان ای وطن تاجیکستان تو مکانی علم و عرفان соли 2023 оғозу анҷоми сол бо бонувони дилрабо бо як нигоҳаш зан зиндагиро рангу ҷилои тоза мебахшад. Зан ҳар ҷое ки бошад ҳамеша аз латофату малоҳат назокату поксириштиаш дарак медиҳад. оиларо гармиву равшанӣ мебахшад. ҳатто дур аз ватан бошад ҳам фарзандони фарзонаи миллатро тарбия намуда ба камол мерасонад. пас месазад ки барои зан модари тоҷик сано хонем. сарбаланду хонаобод бошед бонувони сарбаланди тоҷикистон. ва дар ҳамин ҷо тамошобинони азиз барномаи охирони печутоби замонро барои соли рафтаистодаи 2023 ҷамъбаст мекунем ва албатта то соли нави милодии 2024 то мавзӯъҳои нав ба наву навбатӣ дар барномаи печутоби замон дар амони худо бошед. соли нави омадaiстодаро фархундабош мегӯем, муборак бошад. бигузор соли нави омадaiстода ба хонадони ҳар яки шумоён тинҷиву оромиву осудаҳолӣ, хушбахтӣ, саломатӣ ва албатта комёбиҳои беназирро орад. бо барномаҳои дигари Симои мустақили якум бимонед.